салом алайкум бародарон, салом алайкум тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Бародарон, имрӯз мо ба шумо нархи маҳсулотое ки барои стройка лозим аст ҳамаша ба шумо гап мезанем. Мо барои киришазанӣ маҳсулот харидагем, ҳамира нархҳоша гап мезанем, бо нархҳое ки дар иҷа нестанд ҳамаша ба шумо гап зада метеҳем. Ай шифир сарф мекунем бародарон. Ана шифире ки дидестем, шифири Новосибирскай 53 сомон, Новосибирск, Россия. Гарант шқати 53 сомон фурӯхтестиян, бо 6 моҳ гарантӣ дора. Ана ҳамин шифирҳо ҳастанд, бо шифирои вална ҳастай 70 сомон. Шифирои Тоҷикистон ду намудай, душанбе якум сор 36 меган, о 52 сомон ва дуюм сортуш 47 сомон. Ана бо тахта да мегзарем. Ана тахтое ки дидестем бародаро, ё тахтои сараковкаи баруш 15 6 метраи барои стойка, барои таи шифир места, барои ҳамон гирифтагем, ё 87 сомон як 6 метраш. Ана ё ҳастам бо дувасаткаи 6 метра баруш 15, ё 55 сомон як дона шай бародаро, барои тори стена ва чорнидам дар кор мешавад. Бо ҳами дувасаткаҳо ҳастай баруши даҳаки 6 метра 33 сомон як донаш дувасатка. Инҷа бо тахта гирифтагем барои баруш 18 сараковка ё барои дастакан, ё 110 сомон як донашай 6 метра 110 сомон. Ана ира дар ҷои 50каи баруш 15 гирифтагем. 50каи баруш 15 ҳам ҳамон нарха 110 сомон. И паҳнтара ира ҳамира тавсия додам бародаро, и ба қувваттари хушрӯ меояд. 110 сомон як 6 метрашай баруш 18 сараковка. Ана река будай бародаро, рекаи 4дар4 30 сомон як 6 метраш. Ана бо ҳастай 4дар5 35 сомон. Ана бо ҳастай тахтое ки дувасаткаи баруш 18. Ана ёро меган дувасаткаи баруш 18 ё 95 сомон. Дувасаткаи баруш 18. Ана хеле бародаро, ана маҳсулотҳоро мо барои ҳами хона гирифтагем, барои киришазанӣ. Ана ҳамёра ҳамрӯзе ҳамаша сёёмкака ба шумо мепартоем, тамошо мекунем бародаро. тарзи киришазанӣ ва чӣ маҳсулоте ки дар ҳамин хона меравад, мо ба шумо сёёмкака ҳамаша ба шумо нишон медиҳем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, видеои моро дастгирӣ кунед. Хайр.